имруз сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Кохир Расулзода бо сардори хадамоти федералии назорати ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва некоаҳволии инсонии Федератсияи Россия Анна Попова мулоқот намуд. мавриди зикр аст ки аз оғози ба қайд гирифта шудани бемории сироятии COVID-19 байни мутахассисони соҳаи тандурустии Тоҷикистону Федератсияи Россия робитаи зич барқарор карда шуда. Бо роҳи мубодилаи таҷриба ва татбиқи нақшаҳои саривақтӣ ҳамкориҳо натиҷаи нек дод. хадамоти федералии назорати ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва некоаҳволии инсонии Федератсияи Россия дар замони паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар самти дастрас намудани маводи тиббӣ ва баландбардоштани малакаи касбии кормандони соҳаи тандурустии Тоҷикистон нақши бориз гузошт. дар ҷараёни мулоқот оид ба ҷои доштани ҳамгироии нек байни Тоҷикистону Федератсияи Россия ҳавасмандӣ зоҳир карда шуда, барои тақвияти ҳамкорӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хадамоти федералии назорати ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва некоаҳволии инсонии Федератсияи Россия фикру мулоҳизаҳои судманд баён карда шуд.